ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз ба шумо якчанд роликҳои даҳшатовареро нишон хоҳам дод, ки аз диданашон шок мешавед ва ба инҳо шумо бовар мекунед ё ин ки на, инро дар комментария ҳатман менависед. Ва пеш аз видеоролика сар кардан дӯстон, дар канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон соҳиби аслии канали Экстра террор ба навор гирифтааст. чӣ хеле ки мо дар ин ролик дида истодаем дӯстон, онҳо ба як ҷои кӯҳна мераванд ва мехоҳанд инҷоро аз назар гузаронанд, ки дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддӣ аст ё ин ки на. ва бинед дӯстон, ки дар камераи онҳо дар як лаҳзаи хелакам кӯтоҳакак аз назди тирезаи он ҷо чизе мегзарад ба мисли одам, лек дар ҳақиқат ин одам нест. Ой, no, si pasó alguien, Luis. Ой, no, si pasó alguien, Luis. Sí, hermano. No inventes, cara. Mira, ahí, enfrente de ti. ва ин ҷавонҳо ба чизи дидаи худашон бовар намекунанд ва мехоҳанд ки гирду атрофи ин ҷоро аз назар гузаронанд. ва вақте ки онҳо ба берун, яъне ин ки ба даруни ҷангал мераванд, дар он ҷо овозҳои ғайриоддӣ ва гӯё ки дар он ҷо касе бо садои хело ҳам баланд дод мезад. ва вақте ки онҳо мехоҳанд аз ин ҷо ба хонаашон баргарданд, дар роҳ як чизи хелоҳам аҷибро бо рӯшноии хелоҳам баланд мебинанд ва боз дар даруни хона як чизи дигарро мебинанд. ва инҳо худашон мегӯянд, ки дар ин ҷо дар ҳақиқат ҷинҳо зиндагӣ мекунанд. лек одамоне ки ин роликро тамошо мекунанд мегӯянд ин падделка аст. аммо ба гуфти шумо дӯстон чӣ? ин видеоро бошад дӯстон, як блогери ҷанубӣ ба навор гирифтааст. ӯ худаш мегӯяд, ки дар ин ҷои кӯҳна овозаҳо буд, ки гӯё ҷинҳо зиндагӣ мекарда бошанд. ва вақте ки ин ҷавон мехоҳад ба ин ҷо биёяд, дар даруни ҳамин ҷои кӯҳна ҳамаи он ашёҳое ки электроник буданд аз кор мебаромаданд, ё ин ки як кор мекарданд ва як кор намекарданд. ва боз аз ин ҷо садоҳои хелоҳам даҳшатовар меомад, ки ин писар аз тарс намедонист чӣ кор кунад. It gives you this feeling every time you get through a doorway. Hello? The hell? Hello? Hello? ва ин ҷавон дар ин ҷо камераи худашро гирён мекунаду чизеро мунтазир мешавад. ва баъд аз якчанд сония ба даруни ин хона як чизи хелоҳам аҷиб ба мисли одам мегузараду боз нопадид мешавад. Whoa, what was that? I swear I've seen somebody. вақте ки ин ҷавон ин роликро дар канали худаш мегузорад, худаш мегӯяд, ки дар ин ҷо дар ҳақиқат чизе ҳаст
وقتی که من در اینجا نوار میگرفتم من حس میکردم که گویا کسی مرا تعقیب کرده ایستاده است و همه آدمانی که در گرد و اطراف این جای زندگی میکنند آنها اشتباه نمیکنند. در حقیقت در اینجا جنها زندگی میکنند. این ویدیوی خیلی عجیب رو باشد دوستان. یک جوان ناخواست و نوار میگیرد. او خودش میگوید که من تنها برای سیر و گشت رفته بودم و وقتی که من به خانه آمدنی شدم در آسمان یک چیزی خیلی عجیب رو دیدم که به مثل سایه آدم بود. این چیز در آسمان یک چند لحظه ایستاد و باز ناپدید شد. Is that Jesus Christ? Please. Please. Mom, es un hombre. Es un hombre. Yes, Mom. Pero it went behind the tree and I can't see it no more. Oh no, it's right there. Hello? I'm gonna come home right now, right? Vanessa, do you mind moving your car so I can go home? You don't think that's balloons? صاحب این رولик خودش در وقت نوار گرفتن کمترک در شوک مونده بود. لیک آدمان در کامنتر این رولик می نویسند که این آدم در حقیقت ویدما رو به نوار گرفته است و باز آدمانی پیدا می شوند که می گویند این ایناپلانتیان است که سیاره ما را سیر و گشت کرده ایستاده است. اما دوستان با فکر شما چی؟ و با همین ویدیو رولی که مزایم با انجام رسید دوستان باقی در پناه الله.